имрӯз рақобатҳои даври навбатии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олӣ бо ду вохӯрӣ оғоз гардид. Регар Тадаст дар майдонаш бо Файсканд рақобат кард ва Кӯктош дар ноҳияи Рӯдакӣ Истарафшанро истиқбол гирифт. Аз натиҷаи вохӯриҳо ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. Агар дастаи футболи Кӯктош дар ин мавсим барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ дар чемпионат талош дошта бошад, пас тими футболи Истаравшан тамоми нерӯи қудрати худро сарф дорад то дар Лигаи олӣ боқӣ бимонад. Ба ҳамин хотир рақобати ин ду дастаи футбол барои ба даст овардани 3 имтиёз буд. Кӯктош дар даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон тими футболи Истаравшанро дар майдони худ истиқбол гирифт. Меҳмонон дар дақиқаи 4-уми дидор аллакай бартариро ба даст гирифтанд. Бозингарони дастаи Кӯктош дар канори майдони худ ба қоидаситезӣ даст заданд ки Отабек Каримов зарбаи ҷаримавиро моҳирона иҷро кард ва тӯбро мустақиман вориди дарвозаи соҳибони майдон гардонид. Дар дақиқаи 20-уми дидор бозингари дастаи Кӯктош Отабек Каримов партофти ҳамдастагонашро истифода карда таносубро барқарор сохт. 3 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии қисмати аввали бозӣ Муҳсин Абдуғаффоров аз масофаи дуртар зарба иҷро намуд ки дарвозабони дастаи Истаравшан онро баргардонид, аммо легионери Кӯктош Мбеке Сиебачеу аз дигарон дида барвақттар ба тӯб расид ва онро вориди тури дарвозаи дастаи Истаравшан сохт. ҳамин тавр соҳибони майдон бо бартарии 1 гол қайти аввали дидорро ҷамъбаст намуданд. Дар қисмати дуюми рақобат ҳарду ҷониб барои тағйир додани ҳисоб зиёд талош карданд. Дар дақиқаи дуюми иловагии охири рақобат ба бозингари дастаи Истаравшан Азизҷон Шамсиёв имкон даст дод ки ба задани голи ҷавобӣ даст ёбад ва ҳамин тавр дастаи худро аз нокомӣ наҷот бахшад. Бо вуҷуди натиҷаи мусовӣ Кӯктош бо 24 имтиёз ба зинаи севюми ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олӣ баромад. Дастаи Хатлон низ 24 имтиёз дорад, аммо бозии даври 17-уми худро ҳанӯз доир накардааст. бозии дигар миёни дастаҳои футболи Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва Файскани ноҳияи Восеъ баргузор шуд. Дар дақиқаи 90-уми вохӯрӣ ба бозингарони ҳарду даста имкони рахна кардани хатти дарвозаи ҳамдигар муяссар нагардид, аммо дар дақиқаҳои охири иловагии поёни бозӣ ба футболбози дастаи Регар Тадас Доробҷон Эргашев имкон даст дод ки ягона голи ғалабаовари соҳибони майдонро ба самар бирасонад ва ин дидорро бо ғалаба ҷамъбаст намояд. То дидор бо Файскан дастаи Регар Тадас дар 9 бозии чемпионати Тоҷикистон пай дар ҳам ғалаба карда наметавонист.